салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе иншааллоҳ ҳар яки шумо. имрӯза видео мешавад дар масъалаи рӯйхат, амнистия. оддӣ карда мефаҳмонем то ки хабардор бошед ва нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд ҳуҷҷат кунанд беҳтарин мешавад ва бигӯем ки дар чанд ҷо чанд хел омадагиҳои ҳамира ҳаракат мекунем ки ба ҳама фаҳмо карда фаҳмонем беҳтарин мешавад. хоб ногуфта намонад, нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо куҷое ба куҷое дар кор мешавад, номерҳои мондагида метонед муроҷиат кунед бе ташвиш, ба дили пур метонед харидорӣ кунед. Дар WhatsApp нависем беҳтарин мешавад. фарқият надорад ай ин тараф рафтан ё ки ай у тараф омаданам бигем кадом шаҳре ки бошад. хоб сар мекунем мавзӯъро. аввалан ай тарафи кормандони Россия бигем рӯйхат ба кормандони Тоҷикистон пешниҳод шид ки худмон бигем дар байни мардумам паҳн шид ки рӯйхати сиёҳ номбар кардем, рӯйхати 120,000 нафара ки дар ин рӯйхат қарор доштанд нафарҳое ки қонунӣ буданд, нафарҳое ки шаҳрвандии Россия доштанд, РВП вид на жительство ва буданд нафарҳое ки ай дунё гузаштагӣ буданд ё ки дар Тоҷикистон қарор доштанд ва ҳамчунин нафарҳои беҳуҷҷат ҳам қарор доштанд ки дар дили мардум шубҳа дохт ки рӯйхат дурӯғ гуфта, вале не. хоб баъдан вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ай шаҳрвандо хоҳиш кард ки яъне нафарҳое ки қонунӣ қарор доранд, шаҳрвандии Россия ё ки дар Тоҷикистон қарор доранд, ҳуҷҷатҳоятонро пешниҳод кунед, то ки ба кормандони Россия пешниҳод кунанд ки ё бигем ки ай Россия баромадагианд ё ки қонунӣ қарор доранд, то ки иёра бигем ай рӯйхат бигиранд. бисёри нафарҳо ҳам бигем ки рӯй кардагианд ҳуҷҷатҳоятонро. ва 5 феврал бигем ами худмон ки рӯйхати сиёҳ ё ки рӯйхати 120,000 нафара мегем ё контролируемый лиц мегӯянд. ҳамин дар сайти МВД яъне официални сайти МВД да баромада ки яъне ба мисли худмон чӣ хеле ки ҳар як нафар навистагӣ буд ихеле ҳар як шахсияте ки мехоҳад худша тафтиш куна медароем бигем даниётонро пур мекунем ва мебинем ки дар рӯйхат қарор дорем ё ки қарор надорем. ки силкаш ама дар телеграм канал мемонам, метонед ки худтон дароен тафтиш кунед ва ҳастанд шахсиятҳое ки телеграм надоранд ё ки пур карда наметавонанд. мо ҳам бародарҳои мо ки дар авиакасаи шиштагиай мегӯем ки ҳар як шахсияте ки ҳуҷҷатҳоша рӯй мекунад ё ки даниёша менависад тафтиш кунед, мегӯям то нам муроҷиат кунед бе ташвиш, мебинанд мегӯям бигем. хоб яъне шояд шахсиятҳое бошанд ки пеш дар рӯйхат бошанду баъд вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолида ҳуҷҷатҳошонро рӯй кардан, бигем ки айни замон гирифта бошад. бо бигем ки дар WhatsApp моро хабардор карда бистем, то ки дигарҳоро бигем ай хабарҳо, дигарҳо ҳам хабардор мешаванд, беҳтарин мешавад. баъд ай бигем амнистия қабул шид. дар навори гузашта ҳам гуфтем ки нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд метавонанд ки ҳуҷҷат кунанд. амнистия барои депортатсия шидагиҳо, видбарин доштагиҳо, не фақат барои нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд, дар Россия қарор доранд, метавонанд ки бе граница гузаштан регистратсия просрочения ё ки мигратсион кашона гум кардагианд, метавонанд ки худшона дар Россия қонунӣ кунанд. хоб пешаи 5 феврал ба ҳамин қонун бигем буд нафарҳое ки регистратсия карданд дар ҳамун МВД территорияшон. ма галасавои як бародарам мемонам, бо худтон гӯш кунем. Ассалому алайкум, Абдулло брат, сози хубе? Дар бораи ма амнистия гуфтӣ бародар, бале рост ай. Мисол ма худам гражданин ки зану муддати чанд сол шид документ надошт, 10 сол шид. соли МВД рафтем, МВД да заявление навистем, чӣ кардам? Ба основании худам 6 моҳа пропискааш кардам, мисол гирифтам. Ай одамое ки чизанд паёметонам бираванд, 3 моҳа мекунандшон прописка, мисол метавонанд патент биспоранд. И амнистия рост ами кадоме надора, метавона МВД бирава, чӣ мекунад, пропискааш мекунанд, ба баъди ваям метавона бу бирава, ба отпечатки палц чизоша биспора, барои чӣ ки ман пропискама кардам, гуфтам ба сахро биги бараша, гуфтанд отпечатки палцаву духтур чизоша бигзарад. барои ҳамо кадом бародаре кадом чизе надорад, ҳамин гап рост метавона ки МВДам территорияш муроҷиат кунад, прописка бе гузаштани граница мекунанд, метиҳаншон. хоб чӣ гунае ки дидем ба ҳамин қонун регистратсия кардагӣ нафарҳо ҳам ҳастанд, вале баъдаи 5 феврал бигем чанд 5 феврал гузаштак, нафарҳое ки ягон ҳуҷҷат надоре, ғайр ай бигем ҳуҷҷат надоштан ягон камбудӣ надорен, дар Московский област бошен, шумо метавонед ки фмс сахт ва бирен барои нафарҳое ки мисол худшона қонунӣ кардагианд, отдельно бигем
кочка шудагиан ки метонед ки раве ҳуҷҷатҳотона супуре, яъне регистратсияам накарда боша метонед аввал равен патента супуре ва баъдан варақа метиҳам метонед ба он варақа регистратсия кунед. хуб фикр мекунем беҳтарин барои ки нафарҳое буданд ки чандин солҳо ҳуҷҷат надоштанд ё ки оилаҳошон овардаги буданд, фарзандҳошон овардаги буданд ки бигӯем ки ҳам хел ҳуҷҷат карда наметонистанд, беҳтарин шансае ки ҳатто агар мисол фарзанд, оила ё ки падару модари шаҳрванди Россия дошта бошад, метавонед ки равен РВП ва ё вид на жительство да супуре, мақсад ба ин қонун набаромада, агар худтон беҳуҷҷат бошед. ва бигем ки ҳуҷҷатсупориам ки рафтем, фаҳмонем ки ма ба қонун омадагим, қонуни 1126. мисол эҷа мешавад ки одамҳое ки якум бор омадагиан регистратсия доранд, қонунӣ мераванд месупоранд ва шумо бигем айё фарқ дорем ку мисол ба қатори ваё бирем бигем ки патент супорӣ рафтагим, ба қатори ваё роҳӣ кунанд равен супориданӣ ва бинем ки регистратсия надорем, бо бигем ки мегардонанд, саргардон мешем, барои ҳамон рафтем бигем ки ма ба қонун омадагим, шутоби хидмат қонунӣ кунем бигем. шахсиятҳое ки дар дигар шаҳрҳо қарор доранд, шумо ҳам дар ГУВМ, ПВС, яъне ҷое ки патент метиҳанд, метавонед ки муроҷиат кунед, худтона қонунӣ кунед. ва ҳамин қадар маълумот умедворем ки фаҳмода тонистагием. Шояд ягон ҷошро нафаҳмода бошем ё ки хуб нафаҳмида бошем, метавонед дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ, раҳмат ҳар як шахсияте ки наворатҳо охирша тамошо кард бошем.